Ассалому алейкум. Аму бародарое ки сигарет мекашанд ё ки нос мекашанд ба мо муроҷиат дорум. Дар як вазъияти тирб меғалтанд ки шароити сигаретхарӣ надоранд, нос нест, гирду навода носкаш нест. Метавонанд аз хона набромада проблемашонро решат кунанд. И ягон прикол неста, и чиста гапи туғрӣ. Зубной пастара мегира бисёр не камака гами подъезди мепартоя, кайфи нос гум меша, кайфи сигарет гум меша. Дар панои худо боше. Биё, эй ҷабе. Манам ҷада, хушрӯ. Биё марезм да даста. Дастота қоқ кава. Чанд солаи? 4 сола. 4 сола. Нос мекашӣ? 4 сола. Ма, 23. 4 сола. Чӣ? 4 сола. 25. Биё ак носака. Де. Худат прес. Метои худат? Биё. نمیبارتم ات چند کشید نوز میکشی؟ آقا ها؟ چند کشید؟ بخوام کافی 20 میکشی؟ پسیخ بخوام 2 سال شید میکشی Носи худат дар иҷоя? بخوام اولی منشون Баса. Пуш ки эхта гарани наги пус мекунам, чапа мекунам, ротана ёр ба сари мара батальон биёр, пулемиёт қати биён. Любой хема дар инамҷа шуморо ажда дорум, биё вес Истанбула ҷамъ ки биё. Ман инамҷа гӯш ки мара костюми джинс дорум, остинош кожни ай долчи габбана ай фирмаш. Биё любой хе чақчақ мекунем, фаҳмиди? Ждат дорум, ман дар инамҷаям, биё. О, чокади браҷон, коро хубай, ҳама тинч, аввало хубай. Браҷон як хизмата адди меҳмон пеши ма омадестай, ҳамонро встречат ки ҳамиҷа. И телефона биқаб яке зангат мезанам, майли? Бози ҳамиҷа меан ками кам бошам 20 касакам братанҷон. Сағира телефон. Сағирати да саломатӣ мадар кӯраю, телефон рафтем ози чапамон мекунам. Ба ҳар як тоҷикияи ватан берун Стёпа, чида мешавад. ҳама каска гӯш кунем. Street Stars ғарибачо гӯш кунед. Нурнишани вади туннели сиёҳ, раъйти неҳи сиёҳ, драфт минуси ҳаёт, без дақабати бародарат биё ризқта, ҳаққи ҳалоли худат чӣ ба дақр тақат ризқ кор кир, меҳнат кир, тоқат кир, сабур бош, Аллоҳ қатите муҳоҷир бачати баъзур бош, халқи обрӯдори ма дигаре тарбият, ба дигар ният нара то қараи насиҳат, бардор ту сара пеши дага гап за сини рӯз, натарсай сиёсати чичено ту ягон рӯз. Тихби туқай ихе фикр накун, додари ма додари тай, ма хидма катин, ғарибӣ осон тоқа ба даҳана, неки ту биқаб хита мардам бугуда.